من دختری غریبم، از شادی بی نصیبم، که دوست و یاری غم خور، تنها خداست حبیبم. من دختری غریبم، از شادی بی نصیبم، که دوست و یاری غم خور، تنها خداست حبیبم. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба каналмон хуш омадид мегӯям. Нури дида тоҷи сар. имрӯза влоги мо сар мешавад ина анами хели поликлиника. дӯстони азиз, ман дар поликлиникаям. дар шумо гуфта гузаштагӣ будам ки поликлиника мерам, запис дорам. омадам аюҷа мара эндокринологда направить кардан. фуромадам ки эндокринологда уже записот тамом шудааст. гуфтанд ки пага биё, эндокринологда фақат живой запис мекунем. ва гаштам бо панҷум этаж буромадам, платни услуги ошта омадам. то ҳатто соати ҷаду гузаштагӣ буд, ай соати 1 то 2 эндокринолог қабул мекардааст. хай хулоси гап иҷаштаям нашид, платништаям, бепулиштаам. хай гашта бо рафтам. насиб кардагӣ боша пага соати 11 ман дар женский запис кунандагиам. то қаҳваи женский дашид запис карда. хулоси гап пага мерам, агар битонам эндокринологда бо запис мекунам. дина бегаҳӣ овда рафта будам. ана чи хеле медонем ки мо ова мехарем. то пеши ова хеле раҳ ҳаст. дӯстони азиз, ман як 12 баклажкара гирифтам, 5 литраву 10 литраву рафтам. омадани шавҳарам дар қариб бегаҳ буд. гуфтам якҷоя ба аюҷа такси қатӣ меоем. хулоси гап рафтам, обора пур кардем ки шавҳарам омадан. хай такси заказ кардем, омадем, хона дромадем ки шавҳарам мега барои чӣ, мега бо чашмота сиёҳ кардаӣ. ва хеле хандидам. ҳавай даврои ҷавонимон ба ёдам омад, барое ки беҳад ғам додагӣ буд шавҳарам ами рашкош қатӣ. ҳозиро хеле бигем ки даври ҷавонӣ монда, даври арӯсида косметика хай тен мекардам, баъд туш мекардам иҷора. ҳозир хеле неста. ҳозир ҳамин чашмома қалами сиёҳ мекунам, тамом. агар бигем ки хеле краскара серранг кунам, не, ман ягон бор краскаи серранг намекунам. 4 моҳай дар хона мешинам, краска намекунам. уже шавҳарам омӯхта шидай. ва хай урӯз бегаӣ ҳамиқа ки слегка як қалами сиёҳро ҳамин чашмом дар кашидам, тамом. ҳавай дар чашмои шавҳарам тофта хеле ғирғир кардак. барои чи чашмота сиёҳ карди, ов рафтӣ? намедонам, худмам ҳайрон шидам, барое ки ман ай пеш чашмоман краска мекунам, краскаи хай қалами сиёҳ. аввалои зиндагӣ монда шавҳарам беҳад рашк мекард. ҳозирам мекунам, лекин хай пеш беҳади бад мекард. ва рости гап хурсанд мешидам. баъд мегуфтам ки агар ки рашк на нағз мебина, гуфта чӣ бигӯм, фахр мекардам. ва худам да маъқул буд рашккуниҳои шавҳарам. дигар хай уже соҳиби 3 кӯдаки шидӣ, мисол ана соҳиби 3 кӯдак, кӯдакоим хай калон шуда истанд, худора шукр. бо хеле рашк на бо намефуридай. ва ку даврои ёшида рашк мекард, занаку хай хурсанд мешидем, дигарора намедонам, хай мамхе будам. ҳозир рости гап рашк мекуна, зиқ мешам. вақте ки мара нав бурда будан хонашон, рости гап то ҳатто пеши дар буромаданӣ намемонданд. ана пеши дар мебуромадам, ҷанг карда медуровардан. хай ҳамсояҳо худшон меомаданд мара хабаргирӣ, аку хай бо қишлоқ дар чӣ хелай ҳамсояҳо арӯсбинӣ меоянд. рости гап ман қоидау қонуни қишлоқа намедонистам. мо ки дар квартира калон шидагием, рости гап ман то ҳозира ҳавлира нағз намебинам. омӯхта шидагӣ набудам, хонаямон хуштоманамдам. тобистонда дар ҳамуҷа будемо, ана зимистон фақат дар хонаи падару модарам будам. ҳозир 3 солае ки ман дар Россияем, дар ғарибӣ.
хай ай тақдир гурехта намешидааст, барое ки сад ҳамон ҳавлира нағзам набинӣ ки дар тақдират навистагӣ бошад, дар ҳамунҷа мераи зиндагӣ мекунӣ. Ина буд дар тақдири ман бо шавҳарам ҳавлӣ харидагиям, ҳавлие ки замини хай ҳоли нав фундаментша рехтагием. хай насиб кардагӣ бошад, хай ҳавлӣ ҳамаи удобствоша дар дурун мекунанд шавҳарам, ранги ҳаваи сексия барин. хулас рӯзое ки мара бурда буданд, як 3-4 рӯз айбан мегузара, як хешошон меоянд, хай хабаргирӣ мардак будам. Баъд шавҳарам мара хона дуроварданд, то ҳатто саломкунӣ намонданд, дуроварданд дара ай боло маҳкам карданд. баъд вақти абеду ужинода оварданд, ҳамон чизое ки авқот ба авқотома дара ҳуй накарданд, намонданд ки ман то ҳатто берун буром. мо фикр кардем меҳмон мерава ки шав ист омада буданд. хулас то меҳмон рафтана мара намонданд, худшон ҳамаи авқотома меоварданд, мақсад гушна намон гуфта. ба хуштоманам як бор мара хабаргирӣ омаданд, хела хандид, мега тоба кардам, и бачаи ман гӯё ки тоқа ҳамин зан дошта бошад дар иҷа, ҳеч ка ранги и зан надошта бошанд, и ки хеле мекунанд, вале ҳама ҳамсоё усал мекунанд ира гуфта. ба хулоси гап ана ай пишти ҳамин рашкҳои шавҳар ман ягон хешошона тӯёшонда рафтагӣ нестам. баъди ман бо ҷияношон шу кардак, ана баъд аз чанд моҳи мара оварданд, то ҳатто тӯи рафтан намемонданд. мегуфтам манам намерам, таам намерай. агани ҳама ай шавҳарма кӯрош хафа шида буд, барое ки хай ана қайсингили калони ма духтарша шавҳар дода буданд. мо ки нарафтем, хай апам хафа шида буданд, мақсад тӯи ма наёмаданд. ҳамин корҳои шавҳар ма ба ёдам биёя хела механдам, барое ки я аҷоиб буд. то ҳатто пеши алов мерафтум, дод мезад ки занак ису гузар, ҳозир куртаҳот бӯи дуд мегирад, тез иҷа биё бӯи алов мегирӣ. баъд дар уҷа холам ҳамин қад ҷангаш мекарда, безор шида буд холам. мега ки ё биги занда ягон квартира ягон ҷо бибар ки на алов кунаву на дигар ту рӯз наметӣ ки ҳамин духтар хизмати мара куна. иҷа мерава, берун набуро, иҷа меоя пеши ман ёрдамкунӣ, бо ту намемонӣ. ҳамин духтарчам дар қадам буд. ба хона рафта будам, моҳам қариб омадагӣ буд. мерафтам шав то саҳара шавҳарам қатиман ба телефон гап мезад, мегуфт телефона накаш. мегӯм барои чӣ? мега телефона тамоман накаш, то саҳара қатиман гап мезанӣ, охи хов дорум. не қатиман гап мезанӣ. ба худо ай рашкҳои шума ман шаво тамоман хов намекардам, то саҳара қатиш гап мезадам, ба рӯзда хов мерафтам. очамшон дар Россия буданд, дар хона то қаману дадам будем. и хеле гармие ки дар ҳамон хонаи шавҳарам, дар тарафҳои шавҳарам ман дидагим ягон ҷуда надидам. ана барое ки беҳад ҳамон тарафҳошон гармай, то 50 градуса мешид, ростӣ нафас гирифта намешид. ба хулоси гап дар ҳамин 50 градус шавҳарам баъзе вақт мешид ки шаво намеомад. агар не мо қайсингилам, хуштоманам, кӯдаком қатӣ хоб мерафтем дар як хонаи калон. ҳамунҷорам то ҳатто шавҳарам мегирифт оинаҳора клёнка печ карда 50 градусда. баъд чӣ мехоҳӣ калон қатӣ маҳкам мекард. ба холам механдид, тоба кардам, тоба и чӣ тарифела э бача, ту мега девона шидаям, хел ҷангаш мекард холам ки мега оча ҳеҷ гап не, 1-2 рӯз бестенам, хел ба ман миём бо ҳуй мекунам. ин нақлое ки ман нақл мекунам бовар кунед дуру дарозай. барои ҳамин хай ягон рӯз буд нақл мекунам. дӯстони азиз, дар иҷа бошад навори мо ба охир расид. қатъи шумо хайру хуш мекунам то наворҳои оянда. худо нигаҳбонатон бошад дӯстони азиз. раҳмат барои дастгириётон, апо хайрои меҳрубон.